дар ин дарс тарҳи касрҳо бо махраҷҳои ҳархела бо як бори дигар дар боло формула бар ин ба шумо мондагиам. дар инҷо чикор мекунем? Махраҷҳо ҳархела бошанд, хурдтарин карати умумиро меёбем, ё ин ки агар душворӣ кашед барои ёфтан махраҷҳоро ба якдигар медиҳем. Яъне махраҷи дуюм д аст, инро ба якум медиҳем д гуфта, ва махраҷи якум б аст, инро ба дуюм б гуфта медиҳем. биёем бо мисолҳо бинем. Саволи 1. Махраҷи якум 9, 2. Хурдтарин карати умумӣ албатта ки 18, яъне ба якумаш 2ро медиҳем, ба дуюмаш 9ро медиҳем. Яъне вақте ки махраҷ дорем, ин махраҷро ҳам ба сурат ва ҳам ба махраҷ зарб мекунем. Яъне касри нави мо чӣ мешавад? 14 тақсими 18 минуси 9 тақсими 18. акнун ки махраҷҳо якхела шуданд, ма инро дар як касри умумӣ навишта, баъд суратҳоро тарҳ мекунем. ин ба чӣ баробар мешавад? Ба 5 тақсими 18. Саволи 2. хурдтарин карати умумиро бояд ёбем, ё ин ки агар душворӣ кашем ба якдигар махраҷи якдигар медонем. Лекин дар инҷо нигоҳ кунед, 21 ва 7 хурдтарин карати умумӣ ёфтан осонтар аст. Яъне ман 7ро ба 21 бароварда метавонам. чӣ хел карда метавонам 21 табдил кардам? Агар ман ҳам сурат махраҷро ба 3 зарб кунам ва якумашро иваз намекунам, таъсир намеёбад, яъне чунки ба 1 зарб кунам, махраҷ худаш 21. аз нав нависем, чӣ мешавад? 5 тақсими 21 минуси 9 тақсими 21. яъне махраҷҳо баробар шуданд дар як касри умумӣ ва суратҳоро тарҳ мекунем. ва ин ба чӣ баробар мешавад? минуси 4 тақсими 21. акнун биёем мисолҳо бо рақамҳои бутун. нигоҳ кунед, баъди ин як роҳро истифода мебарам, яъне ба касри нодуруст гардонда кор кардан. яъне бутунҳоро алоҳида, касрҳоро алоҳида кардан ба фикрам камтар дарозтар мешавад. як роҳро интихоб кунем ва бо он равем, ба касри нодуруст гардонда равем. чӣ мешавад? 8 зарби 4 ҷамъи 1. 4 минуси 5 зарби 12 12 ҷамъи 5. махраҷ 12 мешавад. касрро аз нав нависам, чӣ мешавад? 33 тақсими 4 минуси чанд мешавад? 65 тақсими 12. хурдтарин карати умумиро ёбем, ё ин ки ба якдигар махраҷро диҳем. кадомро осонтар? ба фикрам хурдтарин карати умумӣ дуюмаш 12, 4, яъне ман 4ро ба 12 табдил метавонам. чӣ хел мекунам? агар ба 3 зарб кунам ва дуюмро ба 1. ва ин ба чӣ баробар мешавад? рақамҳо камтар калонтар шуданд. 33 зарби 3 99 махраҷ 12 минуси 65 12. яъне ин ба чӣ баробар мешавад? 99 тарҳ шуда 34 34 тақсими 12. касри нодуруст акнун ба касри дуруст гардонем. метавонем аввал ихтисор кунем ва баъд ба касри дуруст гардонем. аввал ихтисор кунем ба 2, боло ихтисор кунем 17 мешавад, поён ба 2 ихтисор кунем 6 мешавад. акнун ба бутун гардонем, чӣ мешавад? дар даруни 17 чанд дона 6 шад? 2 дона. махраҷ 6 мемонад. яъне шумо метавонед сурат чӣ кунем? 2 зарби 6 ҷамъи чанд? 17 мешавад, яъне 5. метавонед боз як савол кор кунем. дар инҷо акнун 3 ҳам касри аст, ҳам бо рақами бутун ва худи бутун бе каср. инҳоро чӣ кор мекунем? яъне аввал биёем ба касри нодуруст гардонем. 3 тақсими 8, якумашро иваз намекунем, мемонад намехӯем. дуюмаш чӣ мешавад? минуси 2
зарби 4 ҷамъи 1 тақсими 4. нигоҳ кунед, сеюмаш рақами бутун аст. яъне рақамҳои бутун агар дар хотир дошта боше, махраҷро нависем, лекин бо махраҷам навишта метавонем. Инро мо навишта метавонем 2 тақсими 1. яъне 2 тақсими 1 ки 2 аст, рақами бутуни 2 мебошад. яъне ҳамашро ҳозир бо каср навиштем. биёин дуюмашро сода кунем. якумаш бо 3 тақсими 8 мемонад. минуси дар ин сурат чанд мешавад? 9 тақсими 4 ва сеюмаш минуси 2 тақсими 1. акнун ман 3 каср дорам, бояд махраҷи умумӣ ёбам. махраҷи умумӣ хурдтарин карати умумӣ гирем осонтар мешавад. яъне 8 4 ва 1, яъне ино каратҳои якдигарам, яъне ба якдигар табдил додан осонтар аст. ба якумаш 1 медиҳам, ба дуюмаш 2 ва охирон барои 8 кардан 8 зарб, чунки хурдтарин карати умумӣ барои ҳар се инҳо 8 аст. ва каср ба чӣ табдил меёбад? 3 тақсими 8 минуси 18 тақсими 8 минуси 16 тақсими 8. махраҷҳо якхеле шуданд. як ба касри умумӣ 8 нависем ва суратҳоро менависем. 3 минуси 18 минуси 16. яъне агар боло таҳро иҷро кунем, ин минуси 15 ҳардуин минуси 15 минуси 15 минуси 16 чанд мешавад? минуси 31 тақсими 8. яъне ҷавоби мо минуси 1 тақсими 8 мебошад. ба касри дуруст гардонем чӣ хел мешавад? ихтисор намешавад. ба касри дуруст чӣ хел табдил меёбад? дар дуруни сия чандта 8 аст. яъне ман инро минусро ба як тараф монда 3 бутуну чанд 8 ва 7 24 ҷамъи 7 31 мешавад. яъне минус 3 бутуну 7 тақсими 8 баробар мешавад.